Саҳар бега ин мол 18 литр шир медодад бародаро. Касе ки дар канали мо меҳмона, ҳатман бидрояд подписатсия кунад, лайка биҷақа, то ки дига бародаро тамошо кунанд. Шведский порода буда. Оташ ира бақайс шведский буда. Ана гуфтам бақаша 38,000 сомон да гуфтам фурухте мемира. Ҳамира оташа. Ин бародаро, ина гунадин хадаш, ина мол. Бениҳад моли хуб буда бародаро. Ана бародаро мол хадаш. Олом кушая. Ина бародаро диде. Диданша бениҳад осонча ки хуб. Янга бошам бишам. Худтушам. Ина бо ширшан ғавас буда бародаро. Ширшан ғавас хишир буда. Ана бародаро тамошош кунем. Ҳашка. Чу. Ҳайко. Ана бародаро. Бинен. Шариданшам бениҳад моли хуба. Бародаро нархи буда 19000 сомон. Бо арзонам мешавад, бо доставкам доро бародаро. ҳатман занг занед. Рақамои телефони мо 909 70 80 80. Занг занед, иншоалло бо арзонам мекунем. Боқӣ дар панах.